салом тамошобинони канали арзанда. имрӯз мехоҳам як намуд хӯроки хело болаззат ва осонро барои шумо пешниҳод кунам. чӣ тавр тайёр кардани ин хӯрок ба шумо хеле писанд меояд, зеро ки ягон мушкилие надорад. ҳамчунин гуфтаниам ки ин хӯрок писанд меояд ба он шахсоне ки дур аз ватан ҳастанд, дур аз падару модар ва дур аз зани меҳрубон. барои ҳамин ба назди экран наздиктар бишинед ва чӣ тавр тайёр кардани ин хӯрокро ёд бигиред. хуш, сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, барои тайёр кардани хӯроки имрӯзаи мо ба мо маҳсулотҳои зерин лозим мешаванд. ин чеснок ман як сарашро истифода мебарам, 2 дона пиёз, 1 коса макарон, 10-12 дона картошка ва гӯшти мурғ. пешки гуфтаниам ки тамошобинони гиромӣ, гӯшти мурғ ҳалол мебошад ва инчунин ба мо лозим мегардад рӯйғани семичка, намак ва як чанд намуд приправа. гӯштро ман пешакӣ намак карда будам, барои ҳамин намак намезанем. пеш аз он ки пиёз ва чеснокро майда кунем, мо дегро мемонем то ки таспад ва рӯйғанро мерезем ва шурӯъ мекунем ба майда кардани ин маҳсулотҳо. тамошобинони гиромӣ, деги мо таспид, ҳозир рӯйғанро мерезем. тахмин рӯйғани бисёр ҳам нарезед. тамошобинони гиромӣ, дег ва рӯйған ҳам таспид. акнун хӯрокпазиро сар мекунем. пеш аз ҳама аз макарон сар мекунем. макаронро мерезем ва метаспонем тамошобинони гиромӣ, то ки макарони мо камтар сурхча шавад. чеснок ва пиёз ҳам майда кардем тамошобинони гиромӣ. ҳозир мебинем ки макарон чӣ хел сурх шудагӣ, ҳамаи инро ай болои макарон мерезем. чӣ хеле мебинед тамошобинони гиромӣ, макаронам камтар сурх шуд. акнун метавонем ай болояш чеснок ва пиёзро андозем ва намак кунем. чеснокро меандозем, баъдан пиёзро ва ҳамаи инро омехта кардан дар кор аст. омехта мекунем ва намак мезанем. чӣ хел ҷазбпазаш биромад. акнун тамошобинони гиромӣ, каме намак мезанем. каме намак мезанем тамошобинони гиромӣ ва боз омехта мекунем. бози ҳама ин хушрӯягӣ каме берён шавад, ай болояш гӯштро меандозем. тамошобинони гиромӣ, макарон, пиёз ва чеснок каме бо ҳам берён шуданд. анакнун гӯштро меандозем ва аз болои гӯшт приправа, якчанд намуд приправа меандозем боз, то ки авқоти мо маззааш форам шавад. хӯшаку ҳамаи инро бояд омехта кунем, чунки ҳам приправа бояд омехта шавад, ҳам гӯшт бо макарону пиёз ва чеснок. ҳамаашро омехта мекунем. муддати 10 минут мемонем ки ҳамаи ин берён шавад. ягон чи дигар андохтан шарт нест. ҳозир сарпӯшашро мепӯшонему 10 минут назар мекунем. тамошобинони гиромӣ, 10 минутам гузашт. акнун сарпӯши дегро мегирем ва бори дигар ҳамаи инро омехта мекунем. ба ман як даста мушкил аст, зеро ки навор карда истодам.
همه این رو یک بار دیگه ناز آمیخته میکنیم و پس از آن از بالای همه این تخمینا کمتر 20 یا 30 میلی لیتر آب جوش میریزیم تا که مکرونی سرخشته ما کمتر حولی همین آب کتی ورم کند و ملایم شود. تا این ورم کرده ملایم شدن ما کартошка رو ریزه میکنیم تخمین مدتی 10 минут باز. مانا тамошобинони гиромӣ 10 минут гузашт, сарпӯши дегро гирифтам. Акнун аз болои ҳамаи ин мо картошкаро меандозем. Картошкаро меандозем ва ҳамаи ин хушрӯгиро тамошобинони гиромӣ як бор дига омехта мекунем. Мана тамошобинони гиромӣ ҳамаашро омехта кардам. Акнун аз болояш ками дигар оби ҷӯш мерезем. Ками дигар оби ҷӯш мерезем ва ҳамаи инро сарпӯши дегро пӯшонида муддати 20 дақиқа мемонем ки тушитса шавад. Ва баъди 20 дақиқа ман ба шумо кашида хӯрокро нишон медиҳам чӣ хел хушбӯ ва болаззат аст ин хӯрок. тамошобинони гиромӣ, авқоти имрӯзии мо ҳам бо тарзи осон пурра тайёр шуд. хело бӯй ба мазза карда истодааст. он тамошобиноне ки ин наворро дар вақти таомхӯрӣ тамошо карда истодаанд ба шумо иштиҳои таом мегӯям. хуш ман ҳам ба истеъмоли ин таом шурӯъ менамоям. тамошобинони гиромӣ, ин буд як намуд хӯроки болаззате ки бо тарзи осон тайёр карда мешавад. ман ин хӯрокро гоҳ-гоҳ барои худам тайёр мекунам ва дар охир гуфтаниям ки тамошобинони гиромӣ, ба ҳамаи шумо сеҳат, саломатӣ, тандурустӣ ва хушҳолиро таманно дорам. ва ба он шахсоне ки дур аз ватан ҳастанд, дур аз падару модар, дур аз занҳои меҳрубон ва кӯдакҳои ширинашон гуфтаниям: шумо ҳеҷ гоҳ рӯҳафтода нашавед. худо хоҳад хушиҳои зиндагии шумо ҳоло дар пеш аст. боқӣ дар амони худо бошед тамошобинони гиромӣ. ҳеҷ вақт хору зор нагардед. хайр, то дидори ояндаям.